масъалаҳои вилояти қонун ва дастрасӣ ба адолати судӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон то имрӯз рӯзмарра боқӣ мемонанд. ҳукумати ҷумҳурӣ дар ҳамдастӣ бо Созмони Милали Муттаҳид дар самти таъмини риояи ҳуқуқҳои заминавии ҳар як шахс ва таҳкими имконияти давлат барои пешниҳоди хизматрасониҳо ба аҳолӣ ҳамкории пурсамар дорад. Finland has been supported the strengthening of this rule of law and human rights in Tajikistan since 2014, so quite a long time. And now our project today it's implemented in the framework of the UNDP's Access to Justice program. And our project, the topic is also to enhance the access to free legal aid here for some Tajik people. And we are focused now to these people who are the most vulnerable. I mean the people in rural areas living there, also women, and then the most vulnerable parts of the society like disabled people. And we try to increase the awareness of the citizens of Tajik that there is availability to use these kind of services, legal services, and also to increase their knowledge on this legal system in Tajikistan. барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид дар Тоҷикистон ташаббусҳои волояти қонун ва дастрасӣ ба адолати судиро роҳандозӣ намуд, ки аз ду лоиҳа бо ҳам алоқаманд иборат аст. ин дастрасӣ ба адолати судӣ дар Тоҷикистон аст, ки аз ҷониби дафтари Швейтсария оид ба рушд дар доираи марҳилаи дуюм маблағгузорӣ шуда, ҳамроҳ бо Хелвита Swiss Intercooperation татбиқ мешавад. ва лоиҳаи дуюм таҳкими волояти қонун ва ҳуқуқи инсон бо мақсади густариши ҳуқуқ ва имконияти одамон дар Тоҷикистон амалӣ шуда, дар марҳилаи дуюм аз ҷониби Вазорати корҳои хориҷии Финландия маблағгузорӣ мешавад. ҳар ду лоиҳа ба таҳкими имконияти мақомоти давлатӣ ва соҳаи адлия ҷиҳати пешниҳоди бештар пурсамари дастрасӣ ба адолати судӣ ва дастгирии волояти қонун мутобиқи ӯҳдадориҳои байналмилалӣ, инчунин ҳифзи ҳуқуқҳои гурӯҳии осебпазири ҷомеа тавассути барқарор кардани механизмҳои устувор барои баланд бурдани имконият ва тақвияти назорат аз болои муассисаҳои судӣ ва ислоҳӣ бо кафолати ҳисоботнокии баланд ва шаффофият нигаронида шудааст. ба масъалаи баробарии гендерӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мешавад ва ин ҳама дар ҳолест, ки омили гендерӣ дар давоми тамоми фаъолияти лоиҳа ба инобат гирифта мешавад. дар маркази ёрии ҳуқуқи шаҳри Саравшан шаҳрвандон вобаста ба масъалаҳои оилавӣ оид ба рӯёндани алимент маскун намудан ба манзили истиқоматӣ, эътирофи аъзои оилаи молик, муқаррар намудани алимент барои кӯдакони ноболиғ, эътирофи ҳуқуқи моликият ба сохтумонҳои манзили истиқоматӣ, умуман доир ба ҳолатҳое ки дар муносибатҳои ҷамъиятӣ имрӯз ба миён омадааст муроҷиат мекунанд ва аз тарафи ман ҳуқуқшуноси ҳамин марказ дар шаҳри Саравшан машваратҳои ҳуқуқии ройгон ба шаҳрвандон расонида шуда истодааст. барои гирифтани ҳамин шаҳодатномаи таваллуд хеле азоб кашидем. маҷбур шудем сони бо пеши ҳуқуқшинос ани адлияба Юнус Латифзода рафтем. ҳамино барои ёрдам дода, моҳон ба ҳамин ёрдамои ҳуқуқӣ дода. мана худо бишукр моҳон ҳозир соҳиби меъвай шаҳодатномаи таваллуд шудем барои гӯдар. духтарам инвалиди дуюм группа. раҳмат барои ҳамин коркунони ҳуқуқшинос ки роҳи равиши нишон дода. аз тарафи вай моҳон ба адлия соҳиби шаҳодатномаи кӯдак гаштем. соли 2019 дар бюрои давлатӣ 444 нафар шаҳрвандонро қабул карда ба шаҳрвандон яъне ёрии ҳуқуқи ройгон расонидааст. аз ҷумла ба 266 нафар занҳо, 178 нафар мардо, аз ин 293 яъне ки ба тарзи хатӣ ба шаҳрвандон ёрӣ расонида шудааст ва аз ин миқдор 13 нафар маъюбон мебошанд ки ёрии ҳуқуқӣ гирифтагиянд. вақте зинда будани шавҳарам ба розигӣ хештавори шавҳарам ман дар як тарафи ҳавлӣ сурхштоманам шавҳари ман яъне хона сохтагӣ буд. баъди вафот кардани шавҳарам яъне бародарони шавҳарам омада
хонаи хусарамона гирифту мора мехостанд ки аз ҳавлӣ баромада равам 4 фарзандқатӣ. ман тамоми ҷоҳода хеле муроҷиат кардам, ҳукумат кори мара ҳал накард, яъне ки ман ба адвокатҳо омадам, яъне барои маслиҳатгирӣ. адвокатҳо яъне ки ба ман маблағ зурм намерасид. ман ба Ситамов муроҷиат кардам, маслиҳатҳои Ситамов кардӣ. ман имрӯз соҳиби сертификат, соҳиби хона, яъне корҳои ман ҳалли худашро ёфт. туркияга саёҳат қилам. шавҳарам маро фиреб дода гуфт ки мо дар рухсатӣ ба Туркия меравем. туркиядан пас аз вуруд ба Туркия мо боз ба Покистон рафтем. яшаб юрдик. пас аз 3-4 соли зиндагӣ дар он ҷо ман боз 2 духтарча таваллуд кардам. keyin qaytishga iloj bo'lmadi. Shahda мо баргашта натавонистем. шавҳари ман дар он ҷо боздошт шуд. keyin mana baqa yana mana амнияти ёрдам. бо шарофати падарам ва бо кӯмаки мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ мо тавонистем бозгардем. амният бориб yana olib kelishdi. 6 марта 2019 года в Государственное юридическое бюро в Светоминском районе обратилась гражданка Урокова Окыла, мать 5 детей. Муж ее был трудовым мигрантом, он ездил в Россию зарабатывать на жизнь и в один из своих поездок позвал с собой жену и маленькую дочку, 3-ю дочку. По приезду в Россию они, оказывается, поехали в Турцию, а из Турции поехали в Пакистан. При помощи своего отца и при помощи органов Комитета государственной безопасности Хукумата нашей республики они были привезены обратно в Республику Таджикистан, они вернулись на родину. Девочки, которые родились там, при домашних условиях никаких документов не имели. И при помощи Государственного юридического бюро им была предоставлена и правовая консультация, и было подготовлено заявление в суд по факту установления рождения детей. Расуловага муроҷиат қилдилар. ман дар марказ ба Расулова муроҷиат кардам. Шета mana shu huquqiy davlat byurosida вай ба ман барои ҳуқуқҳои худ нақл кард. mani huquqlarimni tushuntirib, баъд ман ариза навишта будам. arizamni o'qib ko'rib, мо ҳуҷҷатҳоро барои суд омода кардем. ijozat berdi, суд қарори мусбат қабул кард. xalnoma berdi. Keyin men yana mana Rasulovaga olib keldim. бо ёрии Расулова мо шаҳодатномаҳои таваллуд гирифтем. To'g'rilab hozirgi kunda oldik metrkan. дар моҳи сентябр мо аллакай шаҳодатномаҳоро дастрас кардем ва фарзандонамон ба мактаб рафтанро сар карданд. натиҷаҳои ҳосилшуда аз фаъолияти лоиҳа: қабули қонун дар бораи ёрии давлатии ҳуқуқӣ, қабули харитаеро оид ба ҳамроҳшавӣ ба Конвенсияи Созмони Милали Муттаҳид дар бораи ҳуқуқи майбон, таъсиси 37 маркази ёрии ҳуқуқӣ дар 34 ноҳияи ҷумҳурӣ, 17851 корафтода ки 61%-шонро занон ташкил медиҳанд, аз ҳуқуқшиносони давлатӣ кӯмаки ройгон гирифтаанд. аз рӯи парвандаҳои ҷиноятӣ адвокатҳо ба 2838 шаҳрвандони кишвар ёрии бепулии ҳуқуқӣ расониданд ки аз ин шумора 2491 нафарашон мардон, 347 нафарашон занон ва 13 нафар майюбон мебошанд. доир ба волояти қонун 5 форуми миллӣ гузаронида шуд ки барои баррасии муштараки масоили ҳуқуқӣ аз ҷониби намояндагони мақомоти давлатӣ, ҷомеаи шаҳрвандӣ, доираҳои академикӣ ва созмонҳои байналмилалӣ шароити мусоид фароҳам овард. ба туфайли талошҳои муштараки барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид ва ҳукумати ҷумҳурӣ, аҳолии қаторӣ ва бештар камбизоат дар ҳалли масъалаҳои ҳифзи ҳуқуқи инсон тағйирот эҳсос карда, ҳамчунин кӯмаки ҳуқуқии касбӣ дастрас намуд. ҳамаи ин амалҳо ба рушди Тоҷикистон ба сифати